салом дӯстон, Рамос дар шаҳри Париж гӯё дар рухсатии меҳнатӣ қарор дошта бошад. Рухсатиаш хеле тӯлонӣ ҷараён дошт. Албатта ҳамаи мо шумо дарк мекунем ки ПСЖ ӯро барои пурқувват кардани бозии хатти дифоъ харидорӣ намуд. Ва аммо аз рӯзи гузариши Рамос то ин ҷониб фасли сеюми сол рафта истодааст. Ӯ бошад ҷамъоҷамъ дар сафи парижиҳо танҳо 90 дақиқа бозӣ кардаасту халос. Дигар ӯ фақат дар шифохона шабро ба рӯз меоварад. Чанд вақт пеш хабар баромад ки ПСЖ бо Рамос шартномаро қатъ мекунад. аз ин нигарон шуда футболбози испанӣ ҳолати худро зуд барқарор кард, аммо як бозӣ анҷом дода боз ба истироҳат рафт. ин мавҷи танқидҳои навро ба вуҷуд овард ки имрӯз мо дар ҳамин бора гап мезанем. қаблан ҳамон чизеро ки ҳамеша аз шумо хоҳиш мекардам бори дигар такрор хоҳам кард. Ба канал подписатсия карда ин видеоро барои паҳн шудан ба дигарон лайк монед. барои пешравии кор ва баланд шудани сифати ҳар як видео ин амали шумо кӯмак хоҳад кард. Дӯстон, бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо оҳиста-оҳиста ба анҷом мерасад ва ба наздикӣ мефаҳмем ки кадом дастаҳо ба плей-офф рӯхат мегиранд. Милан бозии мушкил бар зидди Ливерпул мегузаронад. Реал Мадрид дар майдони худ Интерро пешвоз хоҳад гирифт ва мефаҳмем ки кадом даста дар гурӯҳ аз ҷои якум мебарояд. Зери дар Петербург интизори Челси мешавад. Барселона бошад барои ғалаба ба Мюнхен парвоз хоҳад кард. оя шогирдони Хави ба плей-офф баромада метавонанд ё ин ки роҳи худро дар Лигаи Аврупо идома медиҳанд? Фаворитони худро бо дӯстони мо аз 1x интихоб намоед. аз бозӣ ҳаловат бурда ҳамчунин бо промокоди MG0777 соҳиби $100 бонус гардем. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. осебҳои паёпаи Рамос боиси он шуданд ки ӯ бозиҳоро танҳо тариқи телевизион ва аз нишастҷойҳои варзишгоҳ тамошо кунад. дар байни мухлисон Серхио оҳиста-оҳиста ба командаи Орзуо ворид шуда истодааст. дар ин дрим тим дар баробари Серхио ҳамчунин Дембеле, Каутиньо, Бейл, Азар ва Кокорин ҳастанд. бозӣ кардан дар сафи парижиҳо хеле бароҳат будааст. барои ҷоизадори тӯби тиллои 1 гол задан дар 8 бозӣ ва барои дифоъгари беҳтарин умуман бозӣ накардан ҳолати оддӣ будааст. ягона бозие ки дар он Рамос аз ибтидо то интиҳон бозӣ кард, рақобат бар муқобили дастаи Сент-Энтиен буд. баъди ин бозӣ парижиҳо бар зидди Нант рақобат карданд. дар ин дидор бо сабаби монда шудани мушаккор Рамос ба майдон ворид нашуд. бозии навбатӣ бар зидди дастаи Ланс гузашт. аллакай хабари иштирок накардани Рамос дар ин дидор баромад. сабаб маҳз ҳамон хастагӣ дар мушакҳо мебошад. бозӣ кардан нафорад, мушакҳо дар кардан мегиранд. бовар дорам дар Реал Серхио Рамос ба чунин осебҳо диққатам намедод. агар Рамоси замони Мадрид ва Рамоси кунунии Парижро муқоиса кунем, дар назарамон киборг бар зидди бозича пайдо мешавад. аз тарафи дигар солҳо баъси ситоти мураббиёни дастаам ҳаст. Рамос баъд аз осеби тӯлонӣ ба майдон баргашт. чаро бояд ӯ 90 дақиқа дар майдон бошад? агар осебаш ӯро хеле дароз ғам дода бошад, бояд оҳиста-оҳиста ба мавсим ворид мегардид. якбора 90 дақиқа бозӣ кардан барои дилхоҳ футболбоз пас аз ҷароҳат мушкил мебошад. футболбози испанӣ аз рӯзи якшанбе бо гурӯҳи асосӣ машқҳои худро оғоз мекунад. дастаи Барселона дар фасли трансферии зимистона ният дорад ки бозингарони хатти ҳамларо ба сафаш ворид кунад. дар бораи Ферран Торрес аллакай хабарҳои зиёд нашр шуданд. ин бозингар бо иҷозаи Хосеп Гвардиола метавонад футболбози ояндаи Барселона шавад. мушкилӣ метавонад танҳо дар нархи футболбоз бошад. агар дар ҷиҳати молиявии масъала дастаҳо ба тавоқуф расанд, пас ҳамлагар ҳайати Каталониёро пур мекунад. вале Торрес ягона футболбозе нест ки Каталониё мехоҳанд. дар баробари ӯ роҳбарияти дастаи Каталонӣ нақша дорад ки боз як футболбози дигари қисми пеши майдонро ба Каталония оранд. дар шортлисти Барса чунин футболбозон қарор доранд. Дани Олмо аз Лейпциг. ин дастпарвари мактаби футболи Барселона айни ҳол шарафи Лейпцигро ҳимоя мекунад. дар мавсими ҷорӣ бо сабаби осебаш дар қисми зиёди бозиҳо иштирок накард. Карим Адиями як бозингари дигари ҳуҷумкор аст ки дар ҳамин шабу рӯз дар тими Залцбург бозӣ мекунад. ду бозингари дигар аз Челси мебошад. гап сари Ҳаким Зиеш ва Тимо Вернер меравад. бозингарони номбурда дар Челси мавқеи худро пайдо накарданд. Вернер як талабгори дигар ҳам пайдо кард. баъд аз рафтани Рангник ба Манчестер Юнайтед, Вернерро бештар ба дастаи шаҳри Манчестер раб медиҳанд. ду футболбози тоҷик Манучер Сафаров ва Ваҳдат Ҳанунов дар кишвари Эрон қарор доранд. тавре медонем дастаи Персеполи собиқ бозингарони тими Истиқлолро ба ҳайати худ ҷалб карда, вале дар бораи бозиҳо онҳо ягон хабаре нест, чунки онҳо бозӣ накардан ва аз ин рӯ хабар ҳам нест. гап сари он меравад ки дар Эрон равзанаи трансферӣ то ҳол пӯшидааст. маҳз ҳамин омил боиси он шудааст ки Манучер ва Ваҳдат то ҳол ягон дақиқаи бозӣ дар сафи эрониё надоранд. наздики 1 моҳ бозингарони тоҷик дар ин дастаи кишвари Эрон қарор доранд.
гуфта мешавад ки сармураббии Персеполис Яҳьё Гулмуҳаммадӣ аз бозии ду тан футболбози тоҷик ба ваҷд омадааст. Бо даст додани фурсат ва имконият мутахассиси эронӣ ҳардуро дар ҳайати аввалия ҷо медиҳад. Дар фасли зимистонаи трансферӣ гузариши Мончер Сафар ва Ваҳдат Ҳанонов ба расмият дароварда мешавад. Зиёд шудани сафи футболбозони тоҷик дар чемпионатҳои қавӣ метавонад такони ҷиддӣ барои футболи меҳан шавад. Тибқи хабарҳо, дастҳои топи эронӣ ба як бозигари дигари тими миллии Тоҷикистон ба эҳсони панҷшанбе ҳам мароқи хоса зоҳир намудаанд. ба ҳамин тамом дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.